استحصالات قندیل پرودکشن. Yo, BKMC История یک برادرمون باشیدم شب با عروسش فاطیما. آهنگ دیلی زور 25 2018 баъди омадани хускора лакайти розӣ фотима болои дила пота мондиву рафтӣ ту фикр накардӣ рӯзои гузаштара қасама шикастиву рафтӣ ай барима шабуда таи хона интизором фотима ту бо ёрӣ нав мегардӣ месӯзад вуҷудима ту мада дил надодӣ бугӯ да дили ту кияй ҳамсарат фарзандорай ишқ айби кияй рӯи мазори ма биреза ё вини коҳуд буро як левада дода будум барои туют ҳамсари наву товардай гули мутама ма барои ту сохтум ай кафан фатай туйта ай сабзай болои гурум соз кунан тоҷи арӯси рӯзи туют да сармони ҳамсар тадаро бушкунӣ оҳанги дили зори ман ба кайҳо мерасад фотима ишқи ту ба поён мерасад рӯзе назар кунӣ ту ба кулбаи вайронам афсӯс наёбӣ ву маро ву чашми гирёнам агар ки як лаҳза дардума мекардӣ ҳис фотима ту ай бари ман ҷудо намашидӣ ҳаргиз сурати ту ҳозир хотира пеши чашми мада худо шоҳид интизорум ҳама вақтра бо як овоз да гӯши ма садои ту фотима ту ки ҷо ай ма ба ҷои ту нахостан мо якдигара гирем дар оғӯш ҳозир ту дар оғӯши умара кардӣ фаромӯш се соли интизорӣ фақат ваъдаи холӣ як борам намепурсӣ ҳозир ту дар чӣ ҳаволӣ агар донистан хоҳӣ ту аҳволи мара будом барои ту месӯзам то охири умра то охиро нафас дар дили ма ту ҷоӣ баъди рафтани ту бари ма ба ту холӣ оҳанги дили зори ман ба кайҳо мерасад фотима ишқи ту ба поён мерасад рӯзе назар кунӣ ту ба кулбаи вайронам афсӯс наёбӣ ву маро ву чашми гирёнам оҳанги дили зори ман ба кайҳо мерасад фотима ишқи ту ба поён мерасад рӯзе назар кунӣ ту ба кулбаи вайронам